ҷиҳати сари вақт ва босифат анҷом додани маъракаи кабудизоркунӣ дар ноҳияи Данғара тибқи нақшачорабиниҳои матраҳ гардида, сокинон ва кормандони касбу кори гуногун дар ҳашари оммавӣ фаъолона ширкат намуда, бо шинонидани неолҳои ороишию ҳамешасабз ва сояафкан, ҳамчунин гулу бутаҳои ороишӣ дар зебову назаррабо гардонидани муҳити зист саҳм мегузоранд. устодону донишҷӯёни донишгоҳи давлатии Данғара дар қатори кормандони дигар ташкилоту муассисаҳои ноҳия аксияи экологӣ ташкил намуда, дар ин тадбир шумораи зиёди ниҳолҳои ороишиву ҳамешасабзи ба боду ҳавои минтақа мутобиқро бо риояи қоидаҳои агротехникӣ дар шафати роҳҳои мошингарди ноҳия шинониданд. бо ташаббуси мақомоти иҷрои ҳукумати давлатии ноҳияи Данғара, раёсати донишгоҳи давлатии Данғара ҳашари ниҳолшинонӣ ташкил карда шудааст. маъракаи мазкур дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Кориз, деҳаи Рахшонзамин роҳандозӣ карда истодааст. зимни баргузории чорабинии мазкур беш аз 500 бех ниҳолҳои ҳамешасабзи ороишӣ дар ҳудуди муайян гардида шинонида шуданд. иқдомоти мазкур барои татбиқи барномаи давлатии кабдизоркунии ҷумҳурии Тоҷикистон барои давлат то соли 2040 ва инчунин барои паст кардани хавфи газҳои гулхонаӣ, инчунин дар ҳолати беҳтар хубтар нигоҳ доштани муҳити экологӣ мусоидат менамояд. мавриди зикр аст ки кабудизоркунӣ шафати роҳҳои мошингарди дорои аҳамияти байналмилалӣ, ҷумҳуриявӣ ва маҳаллӣ, ҳамчунин мутобиқ намудани онҳо ба принсипҳои иқтисоди сабз яке аз ҳадафҳои муҳими роҳбарияти олии мамлакат маҳсуб меёбад. طبق معلومات همین گونه اکسیا و کارهای دستجمعانه آبادانی تا جشن نوروز بین‌المللی از جانب کارمندان همه تشکیلات و مؤسسه‌ها و ساکنان جماعت‌های شهرک و دهات ناحیه گذرانده شده. مردم با امر دل و حس بلند خویشتن‌شناسی و وطنداری در چنین کارهای آبادانی و سازندگی و بهتر کردن محیط زیست اشتراک می‌نمایند. صلاح‌الدین نعمت، ذوقی‌بک عبدالرحمن، ناحیه دنغره، اخبار.